ассалому алайкум бинандагони азиз, мухлисони шабакаи мо. хуб, шахсе ки мусофир аст, ҳар як дарахт, ҳар як кӯча, ҳар як пайраҳи диёри худро пазмон мешавад. аз ин боис дар ин видеои худ хостем аз баъзе кӯчаҳои навободи диҳаи қавзухона ба навор гирем. хуб, албатта шахсоне ки дар мусофир ҳастанд, ба диёри худ пазмон шуданд, марҳамат, аз дигаргунаҳои диёри худ як лаҳзае бошад ҳам тамошо кунед. ба канал обуна шуданро фаромӯш накунед. видеоҳои навбатиро то ки тамошо кунед. ба ҳаматон сеҳату саломатӣ хоҳон ҳастем. یک یوتیوب ببرید. السلام علیکم. نام شما؟ خودم زورم. تیز به اینجا. و علیکم السلام. من درباره کوچه ما معلوماتی کوچه ما چی کوچه آباد نه آباد نه آباد درختاش مولا آدماش چی آدماش زور نه میمون دوست نه مهنت کش نه خب نامه چی یلداشو بنیادی بله مالش را تو یوتیوب میپرتم.
نه اشکازه olmaz. Ha, zaten zor. Hadi omla. Cuma mı? Çok. Kitap. Ben onu Rus soframası. Ha. Ha xudo zo'rmi? Şükrone dandona dakara savayma. Mana kasam aka orzu. Ruslar arasında. Rus kishilar orasida degan. Hamma arasida o'sha. Barodika.